салом дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. имрӯз мо қарор дорем дар пеши духтури занона, яъне ки бонагикем богоҷон ҳаррӯз духтури занона як мушкили хати омада будем. ҳаракат мекунем ки дастгирӣ кунем барои мардуми мусалмон, хусусан мардуми тоҷик дар моҳи шарифи рамазон. ҳозир ман чӣ хел метрои, яъне аз куҷо меёй мегум ту. дӯстони азиз, аҳин метрои Лубнино бурмаде аз тарафи дием ходаш баровар мебиёем. хе рост чӣ мегум ҳозир без камера рост меёнем метро он ҳамҷа мешавад. та рост мебиёй ба пушти ҳами дом, аз ин параи дом медрои бигим рост мебиёй ҳами ина иҷа салон красоти, яъне ки местоположениами айпуш нишон мед. иҷа стоматология дар ҳамҷа медрои хоҳарои тоҷики худмон гинеколого авицена медклиника нависагия. дӯстон дар ҳамҷа метунӣ ба ҳазур хизматрасонӣ аз ӯзи саркардагӣ то масалан ҳама хизматрасониҳо иншоалло хоҳаро шуморо мақсад қабул мекунанд. мо ҳозир бисмиллоҳ гуфта медорем даруни корхонаашон нишон диҳем. хуб хулоса дӯстои азиз, ҳам хел медроем ҷа ба хилако махилако шумдагиан мо имконият надорем. ина ҷура медклиника шу я ман дусе борга камера карда будам. дӯстони азиз, ин ҳам хел телевизор малвизор ҷошу мустаҳкам хушрӯ тоза гуфти асептика ансептика ҳамаш хуб, ҳамаш нағз барои модарону хоҳарон, яъне ҳама тарафа дар хизмати шумо ҳастанд. рақамошуно даври экран мемонам. ба ҳамиё хоҳиш мекунам кадмед ки чӣ дори ба ҳами инаи бигем ҷои ӯзишунай инаи карта пур мекунан. ина нум фамилиша рис кунам хайна иҷгакам индивидуални карта беремени ирадини хулоса ҳами хел нум фамилияи одама рис карам, яъне карта